салом алейкум тамошобинои ҳамешагии канали Бобоҷон медиа. Бародаро, навора то охира тамошо кунен. ҳозир мо дар бораи се намуд инсонҳое гап мезанем ки инҳо зиндагишон ай ҳисоби суми меҳнаткардагии мардамай. яъне зану фарзанд хонаводашона ай пули мардам ба фанду фиреб ай ҳисоби мардам зиндагӣ пеш мебаранд, яъне ки пули бедарди миён. хоб якум афрод ин нафаро киянд? нафарое ки яъне ки ҷодугаранд. чӣ мегӯянд? ҷодугар сеҳр ами хел чизо мекунанд. яъне ки ами нафароай ки ҷомеаро фиреб мекунанд. медонем ки тӯли чанд солҳо шид ки ҳукумати мо яъне ки ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар мубориза мебарад, чӣ намуд қонунҳоро мемонанд, бо коршона давом метавонад. барои чӣ? барое ки халқ нагӯрад. вақте ки ҳамон одамон нараванд, ӯ корша давом дода наметавонад. медонем ки ина бо қонуни нав биромад ки 4500 ҷарима метунанд намун нафароеро ки пеши фолбинову ҷодугаро мераванд. хоб якум афродаш ами нафароай. дуюм афродаш кияй? дуюм афродаш ҳамое ки медонен конкурс бозӣ мекунанд. ман ба ҳамаш кор надорам. бисёраш фанди фиребай. ира ҳаматон медонед. ишдани ки гнагӯрай, мо шумо гнагӯрем бародаро. ира ҳаматон медонед. барое ки мисол медонем бародаро ки ана ами 100% дурӯғай. мисол мегӯянд аме чанд ҳазор парто ина валлоҳ қасам сумад мегзарад. и миллион фоиз дурӯғай. ира ҳаматон медонем, бо ами кора хитон мекунем. иҷа 100% мо шумо гнагӯрем. хоб дар ин бора бисёр гап намезанем, барое ки ҳар рӯз дар ин бораи конкурси чизо гап мезананд. яъне ки барои чӣ хотириро гуфтам, дуюм афрод ами нафарои конкурс бозӣ мекунанд. ами нафароай яъне ки пули бедарди миён фиреб қатъи зиндагишона пеш мебаранд. хулосаи мавзӯи мо нестай, ира яс мекунем. хоб сеюм афрод нафарое ҳастанд ки мошенниканд, яъне ки қалоб. нафарои қалоб ки ҳозиро медонед дар шабакаҳои интернетӣ беҳад зиёд шидагиай бародаро. бовар кунед ҳисобашам гум шидагиай. ана нафаро ҳастанд ки мегӯянд ки тоҷики худмонаи фиребам кард. охитра ҳамун тоҷики худат фиреб мекунад. тра на я ҳиндӣ, на я урус, на я миллати дига. ҳамун тоҷики худат фиреб мекунад. ҳиндӣ забони тра намедонад ки тра сарта таву фиребат кунад. тра ҳамун тоҷики худат фиреб мекунад. хоб ма ба дигаро шинадам, барое ки ма агар хато накунам як 8 ё 10 группа да пайвастам ки тоҷикое ки дар олмон қарор дорад, тоҷикое дар кореянд, тоҷикое дар дубаянд, тоҷикое дар туркиянд, тоҷикое дар россиянд, дар қазоқистонанд, дар ҳар кишваранд, дар ҳар як группа ма ҳастам. ҳар рӯз як нафарӣ менависонад бародаро, ин ами нафар мара фиреб кард, ами чанд сум фиреб кардай, кадами бишиносаш. охир бишиносанаш ами ҳеҷ кока наметавонанд. то ӯ машини худаша аллоҳ инсоф натавон сумта напартояд. хулос ман ба дигарош кор надорам. ҷавоби савол ҷавоби хичуна хичун мегӯянд. неки як бародар мо да муроҷиат кард, мехоҳем як мошенника рӯи экран биброрем. пешаи аксша мондан мегӯмад ки як бародар бо матра бародар мегӯм гарчанде тоҷики хита фиреб кардай. мисол чанд бародарои тоҷика дар ҳами туркия фиреб кардай, ҳар рӯз ватсап алиш мекунӣ, ҳар рӯз номеро талиш мекунӣ, ёфтанат қинай. неки шояд ки ҳами видеора бародарои тамошо доранд дар группаҳо паҳн кунанд, дар ватсапҳошон история кунанд, комментария бинависонанд, лайк бимонанд, видео паҳн шавад. шояд ки та видеои мара бибинӣ, мара хуб гӯш кар. аввалиш ки сурати тра мондан ба мардум муроҷиат кардан ин маънои ӯро надорад ки кори ма ғайриқонунӣ. ин албатта ки ғайриқонунӣ нест. ин ҳамчун барои мардуми тоҷик мона огоҳ кардан ки то ки тра бишносанд ки ту мошенникиву қалобиву дар фиреби ту нағалтанд. ин ба ҳамин хотира ту дар пеши қонун ҳам гунаҳ дорӣ. ман ина пешаи сурата мондан инами як шанси хубат бо метамина. ягон блогер тра ин шанса намета. аввалиш ки ман аи сурати тра бировардан ягон сумам нагирифтам, ягон фоида омада нест. иншолло зарарам намешавад. ман ҳамчун барои бародарои тоҷик фиреб нахӯрам, ба ҳамин хотир видеоро кардам. баъд бародар мисли мавори дар ҳами туркия кор мекунад, аммо бигем хоҳиш кард ки амира биброр ки ҳамон одам пайдо шавад, суми моро бар бигардонад. ба ҳамин хотира видео тамом ин ҳами қад чизай.
бигӯмад ки ҳами шанс ки ман метавам ягон блогер тада намета ма дар як ҳолат видеотра удалид мекунам. Набошам ягон видео ма каналам удалид намекунам. Дар ӯ ҳолате ки ҳами чанд нафаре ки бародароеро фиреб кардӣ дирам ба дирам сумшонам мегардонӣ метӣ. Ина номерои ма дар канали ютубам аст. Анам ченда занг мезанӣ мегӯӣ бародар ина ма сумои ҳамаша партофтам. Ҳамаи факти дар ешқати ма дар нишон метӣ. Ма видеотраи каналам нест мекунам, удалид мекунам. Яъне тоза мекунам аи каналам. Хулос ки ма видеота удалид карданӣ нестам то ҳамун вақте ки та ҳами сума нагардонӣ. хоб бародаро ин ҳамин нафаре ки мебинед ин ҳамин бародар аниқ синни солша намедонам чанд солаи шояд аз 40 болоай аз 40 сола болоай дар Истанбул зиндагӣ мекард. Як бародар ҷош кард дар квартира. хай баъзе одам чӣ хеле курнамака ҳами намакнашинос меган ҳами хел нафарай ҷош мекуна бародари тоҷик гуфта и дар ҳами Истанбулда бачия машғул буд иҷо кор намекард сабаби ҳуҷҷатҳош тамом шуда буд гуфта депор нашам. Масалан кадоми Тоҷикистон сум роӣ кардани и дар лира медод и дар Душанбе сити тоҷикӣ переводиш мекард ё ин ки дар Душанбе сити чӣ фақат ҳами бигем ки турко дувиз меган худмон чӣ мегем нафарое ки сума чӣ мекунанд. хулос ки ба ҳамхели кор машғул буд. чанд нафара фиреб кардияй ҳар рӯз қариб номер алиш мекуна. анами нафаре ки мебинен ҳар рӯз номер алиш мекуна. даже ина инстаграмшан ёфтан роӣ кардан нома фамилияши наастай. ин ҳами хат гуфтаниам ки темболи зана фарзанд дорӣ. шояд фарзандот калон бошанд. ту чӣ хел метавонӣ ки ба суми як нафари дигар зана фарзанди хита бихӯронӣ зиндагита пеш барӣ. темболе ки аз 40 болои. хулос бародар нигаҳ кун ту тоҷики хита фиреб кардай хайнаи мардбачаҳо ку як тараф занака фиреб кардия. як апашкае ки дар Истанбул бечора чӣ қадар азоб мекаша меҳнат мекуна ҳамуро фиреб кардай. ина бестен фикр кунед занаке ки чӣ қадар значи ӯ занак айтида хубай брат. ному занак айтида хубай ки занак кор мекунад туро фиреб мекунӣ сумша мегирӣ мегирезӣ мерай. нигаҳ кунед ки квартира дабуд дар буварӣ ҳама дуромадай ай ҳама сум қарз кардай гирифтай сумаво яке бора беном нишон шидай бо киҷоега рафтае ки уҷара ғорат кунад. и ҳами значи Истанбулда чӣ хел россиядан ҳамихели мошеннико ҳастай ку и туркиядани уже пайдо шидагия. и чанд нафаро дар ҳамун группае ки мардуми туркия ҳами тоҷикои туркия ки дар ҳами туркия қарор доранд ҳамун группада ай болои шикоят бисёр шидагия. чӣ дар корай охин ҳами коре ки ту мекунӣ як рӯз на як рӯз дар қаб мезанӣ дасти пота мешкананд. ин ҳами кор хубай. темболе ки оз дар Тоҷикистон нести нафар дар ҳами туркия меқапанд ба номи Аллоҳ дасти почата мешкананд ё ки мекушанад ҳами кор хубай. хайна дидаем ки дар Россия мантаи мошенникоро меқапанд чӣ коро мекунанд хитон дидагиен ё дар Қазоқистон ё дигар ҷода. охи ай ба ай валлоҳ тура ози биқапанд бизананд бикушанад як ҷангал дар партоянад чӣ кор карда метавонӣ. ту нахоҳӣ занака мардако як тараф занака ту фиреб кунӣ ай ба ай ба номи Аллоҳ биги алоқада бибро ин ҳами рақамое ки мебинӣ акаи Фирдавса ҳамун нафаре ки мада муроҷиат кардия тӯи курнама карда ҳамун хонааш ҷо кард квартира дод ҷо кард номерои акаи Фирдавса ина шояд ки оли мешиносӣ номерора номерота хеле ҳар рӯз алиш накв занг биза суми ӯ апара аю чанд бародари тоҷикия ки фиреб кардагӣ ҳамаша бигардон бит. хулас гап зиёд нашава бародаро дидем кадомет ки хоҳиш мекунам бародаро мешиносенаш медонен ина ному фамилияша нишонтон додам суратҳошам нишон додам кадомет ки мешиносенаш хоҳиш мекунам ҳами видеора роиш кунем ки ҳами бибина якмаш деюмаш ки кадомет ки наздикишен мисол ягон додарш мешен акаш мешен бигем наздикишен илтимос агар гарчанде ин номус накард илтимос суми ҳамо апара айнаи ади бародари гай
як 5 нафар 6 нафар обшид илтимос амура я илоҷ кунед бигардонед суми камитим нест барои ами хоҳиш мекунам ки ами суми нафарора бигардонед ё ам барои ами як ноланон миян меҳнат мекунанд заҳмат мекашанд хоҳиш мекунам ами видео ё бирасоненаш ё ин ки битонен агар имкониятш боша суми ами нафарора барбигардонед фақат хоҳиш хулас дар паноҳи аллоҳ бошен раҳмат ба он нафарое ки видеора дар группаҳо падалитса мекунанд дар ватсапҳошун имоҳошун бигем история мекунанд лайк мемонанд комментҳои хуб менависонанд ҳазор раҳмати калон аллоҳ ҳаматан нигаҳбон боша видеои дигарира мунтазир шем то видеои оянда